маҳаллаи қазоқони шаҳри Душанбе. ин гурӯҳ сокинон аз эҳтимоли тахриби манзилҳояшон аз сӯи як ширкати сохтмонӣ нигаронанд. ташвиши онҳо ин аст ки дар пешорӯи зимистон қарор доранд ва бо вайрон кардани хонаҳояшон рӯшан нест минбаъд дар чӣ шароите зиндагӣ хоҳанд кард. талабон ки ай 8 дар хона я 3 хона ҳам бития дита як хона ба ҳар ди духтарма ҳам шавад ҳам 5 кӯдаки бачам я 3 хона 8 битияд сарша бихон ҷонохӣ. ба қавли сокинон барои ҳалли мушкилашон ба ҳукумати Душанбе расман муроҷиат карданд, вале то ҳол посухе дарёфт накарданд. мегӯянд масъулони ширкати сохтмонии Фарҳоди Ваҳдат пофишорӣ доранд манзилҳоро холӣ кунанд. اینا ما رو همه خلط افزوده همین بگیمش خواهی که بیایم مصلحت کنیم این یا زمین یا کار ما بینیم خواهی همین روزگی اما دولت کلون هم خیلی روزگی گفته گه نگفت است که بگیر دنگلاش کن انا ویا میگه که تا آن بره سود بازی بکنه چیکار میکنه نمیکنه آدم ها خدمت نمیتونه هیچ کار کنه. بر اساس قرار شهردار دوشنبه در جای منزل‌های این ساکنان که حدود 30 عائله را تشکیل می‌دهد بنیاد بیناهای بلندآشیانه در نظر است. намояндагони ширкати Фарҳоди Ваҳдат аз суҳбат дар рӯбарӯи дурбини радиои озодӣ худдорӣ намуданд. онҳо дар суҳбати телефонӣ гуфтанд ба баъзе соҳибони манзилҳо то 4000 сомонӣ пули иҷора пешниҳод карданд. мегӯянд бахше аз зербиноҳои сокинон худсарона сохта шудааст ки набояд ҳамчун масоати манзил ҳисоб карда шавад. вале чунин иддаоро сокинон рад карданд. онҳо санад пешниҳод карданд ки 10 солаҳо боз дар ин ҷо қонунӣ зиндагӣ доранд. масъалаи тахриби манзилҳои зист барои сохтмони биноҳои баландошиёна ки бар асоси нақшаи кӯли шаҳри Душанбе ё генплан сурат мегирад таи чанд соли ахир нигарониҳоро ба бор овардааст. ба назари ҳуқуқшинос Абдураҳмон Шарипов барои ҳалли чунин баҳсҳо дар баробари идораҳои давлатии нархгузор ниҳодҳои мустақил низ бояд ташкил шаванд то ҳимоя аз ҳаққи шаҳрвандон ба таври шаффоф сурат гирад. дар асоси меъёрҳои байналмилалӣ агар бием ширкати сохтмонӣ вай соҳибкор аст. шаҳрванд аз ҳолати иҷтимоиш вобастагӣ дорад. вақте ки шаҳрванд манзилаша бартараф мекунад шаҳрванд ба ҳолати оҷизӣ меафтад яъне ба ҳолати бехонагӣ. барои ҳамин соҳибкор бояд ки ҳама ҷуброни зараре ки ба сари соҳибмулк меафтад бояд ки ҷуброн кунад. тибқи омори расмӣ баҳсҳо вобаста ба манзил дар 2 соли ахир зиёд шудааст. додгоҳи кишвар соли гузашта 1411 парванда оид ба кӯчондан аз манзилро баррасӣ карданд ки назар ба як соли пеш 19% зиёд аст.